салом алайкум подписчикои азиз, хуш омадед ба шабакаи молбозори Мастчо. Инак дархости подписчико ба навор мегирем модгови този чорнипёстри якум зоиш. Касоне харидор бошад марҳамат дер намонед. Се рӯш зоидуниша. Абуқи сементали този мондагӣ буд, бачааш ҳам този сементал омадагиам. Ҳар ду бачааш дӯстон ғолоҷинча. Беғази ду бачааш 7 литр шир дорад. Беғази ду бачааш дӯстон 7 литр шир дорад. Гов дуюм зоиша дӯстон. Хурданаш касл бемори шатазиниш любой ҷош дӯстон кафолаташ қитӣ. Мана дӯстон гусолои се рӯзаям. Се рӯш зоидинша. Беғази ду бачааш дӯстон 7 литр шир дорад. Беғази ду бачааш 7 литр шир дорад. Гов хурданаш шатазаниш любой ҷош дӯстон кафолаташ қитӣ. Беҳтарин гов аст дӯстон. Мана гусолош. Мана. Ҳар душам ғулоҷинча. Беғази ду бачааш дӯстон 7 литр шир дорад. Нархаш бошад 13800 сомонӣ савдо меша. 13800 сомонӣ савдо меша дӯстон. Кадом шаҳр ноҳияге дӯстон даставка дорад. Аболаи экран номерои телефонам мемонем, имо WhatsApp ҳаст. Касоне харидор бошад марҳамат дӯстон дер намонед. лайкора зане дӯстон, лайкора зане подписас кине, аз канали мо обонӣ шавед. Канали дастгирӣ кине, иншоалло видеои нав пешниҳоди шумо мекуне. хуш омадед ба шабакаи молбозори Мастчо.